Ассалому алайкум, хуш омадед ба канали Умар Восе. Дӯстони азиз, ин навор аз мошинбозори шаҳри Душанбе аст. Наворро бо диққат то охирша тамошо кунед, аз нарху навои мошино бохабар шед, фикрҳоятонро дар таги видео дар комментария нависонед. Дастгирии моро фаромӯш насозед, дӯстони азиз, дар канали мо обуна шед, видеоро лайк монед, зангулачаи канала пахш кунед, то ки наворҳои моро пеш аз ҳама тамошо кунед. Курс дар болои экранай. Мошин навбатии мо Opel Astra F дар кузови хэтчбек. Соли бароиша соли 1996 сола. Моторш бошад 1.6 литра. Сӯзишворӣ бошад газ, бензин аст. 6 моҳ ҳуҷҷат дорад. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Чӣ хел дидед дар навори мо? Расходш чӣ хела бадака? Дар 100 километр чанд литр мерезифр мегардед? Проверка накая? Ина салонаш. Чекош. Чор дар проста, коробка передач бошад. Механика аст. Магнитофон задагӣ, мониторам дорад. Пробегш бошад 82210 километр дорад. Зани камерам задагӣ буда бародаро. Ина лук дорад мошин. Кондиционер надорад, не? Салонаш чӣ ки дар навори мо дидед, салони мошин тоза метобад. Чанд сом хира? 30,000. 30,000 сомон туса боз ҳам муомила дора, мега савдо мешавад. Номра телефон тамия 902 31 81 81 905 66 91 11. Дар ҳамин номро занг занед, вариантатонро пешниҳод кунед. Маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед. Мошин навбатии мо Мерседес Сечка. Соли бароиша соли 1998 сола. Моторш бошад объем 2 литра, сӯзишворӣ, газ, бензин аст. Мошин як сола ҳуҷҷат дорад, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Рангаш металлика аст. Чӣ хел ки дидед, составаш созтар метобад. Расход чӣ хел ака? Дар 100 километр чанд литр мерезифр мегардед? 10 литр 90 километр. 4 баллонаш нав аст мега. Ина салонаш. Чор дар электропакет ай. Коробка передач механика аст. Дивидром задагиай. Пробегш бошад 289,000 километр будай. На потолокаш, на салонаш бародаро. Кондиционер дора ака? Кондиционер кор мекунад, хия? Кор мекунад, аги буда. 100% ҳамаш 100. Чанд сом шуд вадир ака? 65,000 сомонӣ фисад. Боз ҳам муомила дора, хия? Номра телефон та мегӯй? 905 905 25 25 05 05 45 45. Дар ҳамин рӯз занг занед. Вариантатонро пешниҳод кунед, маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед. Кия соли барош аст? Соли чандум сол ака? 94. 1994 сола. Моторш 1.8 гуфтӣ? 1.8 моторш? 1.8 сӯзишворӣ бошад, дизел аст. 4 моҳига ҳуҷҷат дорад. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. Чӣ хеле ки дидед, дар аст мошин. Я запаска ҳам дошта. Расходш ба чӣ хел ака? Дар 100 километр чанд литр? 6 литр. 6 литр, а? 4 ВД. 4 ВД? Ҳозир салонша мебинем. Ҳама даро проста, коробка передач механика аст. Магнитофон задага, пробегш бошад 747,069 километр буда. Потолокш нав загас бародаро. Ина салонаш. Чӣ хеле ки дар навори мо дидед, салонаш созтар метобад. Чанд созтар ака? Чанд сом гуфтира? 25 та гуфтестем, агар 25,000 сомон гуфтеста, боз муомила дора охия? Дора. Номери телефон та гап зан. 902 902 81 81 97 98. Дар ҳамин номро занг занед, вариантатонро пешниҳод кунед, маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед. Мошин навбатии мо Зафира. Соли бароша соли 2006 сола мега. Моторш бошад 1.6 16. Сӯзишворӣ бошад, газ бензин аст. Як сола ҳуҷҷат дорад, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Рангаш металлик аст. Чор баллонаш ататана нав аст. Бардора. Ҳозир салонша мебинем. Расходаш дар 10 литр 90 километр пур мегашт. Мега. Ина салонаш. Чор дар электропакет коробка передач механика аст. Дидрон задага пробегш бошад 271 959 километр. На потолокш бардора. Салонаш чехолаш нав аст. Чанд сом кисира? 40 та. 40 000 сомонӣ киса бардора, мошина аз даст надиҳад. Дар номерош 918 99 66 60 дар ҳамин номро занг занед, вариантатон пешниҳод кунед. Маълумоти муфассал дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед. Мошини навбатии мо ВАЗ 21099, соли бариша соли 2000 омад. Мотор худ 1.6 литр бошад, газ бензин аст. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, чор баллонаш нав аст, шашумоҳа тонировка буда, ҳуҷҷатҳош бушта, задний камера низ дорад. Занишондаги аст, ҳозир салонашро мебинем. Чор дар простая, коробка передач механика аст. Дивидрон задагӣ. Камера. Пробегш боша 50 000. Камера дора? Телевизор дора? Штраф надора? Камера камера ша. Проблема. Проблема нест. Касия дора? Не. Касия надора. Наша. Чӣ ки салоншам соза. Нарша бошад 20 000 сомонӣ гуфтисад. Боз ҳам муомила дора мега, номерои телефонто 882 08 77 11 33 дар ҳамин номро занг занед, вариантҳоро пешниҳод кунед. Маълумоти бештар аз худи соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед. Мошини навбатии мо Хунда Старекс бародаро, соли бариша соли 2010 сола. Мотор объём 3 литра, сӯзишвории гази холӣ аст. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Як моҳ ҳуҷҷат доштагӣ буда. Ина салонаш, бародаро. Чӣ ки дар навори мо нест, салонаш ноза метобад. Чор баллонаш нав аст ҳақиқатанда. Мотораш нав загибда, рангаш сафед аст. Дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин. Руткават, руткават каги буда мега, ҳозир салони пеша мебинем. Дар электропакет ига даро бошад, трасса, коробка передач механика аст. Дивидрон задаги, пробег 436 288 километр. Боз як борга салона тамошо кунем. Чӣ хел ки дар навори мо дидест, салони мошин тоза метобад. Нархша бошад 38 000, 38 000 сомонӣ гуфтесад, муомила дорад. Муомила дорад, арзонам мешавад, бародаро. Номерои телефон тамоат. Моторш вагон буда, номерои телефонаш 989 11 57 58. Дар ҳамин номро занг занед, вариантатонро пешниҳод кунед. Маълумоти муфассал дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед. 2107, соли бароришаш 2002, дискои простой дора, баллонаш чор баллонои соза. Салонша мебинем. Пробегш мошин конкретно под надора. Номерош 0707, қати номерош мефурӯшаш. Баъд ира чанд сум кади, ака? 23 та. Оформить чӣ мекунӣ ё ки? Ё ки чиш мети? Вале таверно. Давен, фура давен, сака, фура давен. Ай мошин 100% пусидаги дора? Задаги. Ягон задаги. Трафик камеро. Ҳамаш 100%. Ин светиш хеле хамелеон вори, ҳа? Светиш хамелеон ака. Хамелеони кадагиён. Хайна биниш ака. Нав кага, краска? Я 10 рӯз шид. Краска нав кага, полировка каги нест ёли, ҳа? Ай полировкаш мекунӣ. Номеро телефон така газ за чанда? 94 24 55 24.